дар замони муосир шаклҳои гуногуни фаъолият ва ҷараёнҳои нави корӣ ба миён омадааст. Инро ба инобат гирифта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти соҳибшуғл намудани аҳолӣ ва омода намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнат дар ҷаҳони муосир тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаҳои зиёди таълимӣ, чӣ таҳсилоти олӣ ва чӣ миёнаи касбӣ зиёд аст ва ҷавононро барои соҳибтахассус шудан ва таҳсил ҷалб менамояд. дар ҳама давру замон сармояи инсонӣ дар рушди давлатҳо нақши муассир доштанд. ин аст ки дар Тоҷикистон низ ба ин самт диққати махсус зоҳир карда мешавад. ин ҳам дар ҳолест ки мувофиқи талабот рӯз то рӯз масъулиятнокии инсон ба меҳнат зиёд мегардад. вобаста ба тақозои замон рушд ёфтани сармояи инсонӣ низ зарур дониста мешавад. ёдовар мешавем ки сармояи инсонӣ ин меҳнати бошууронаи инсон ба фаъолият аст ки аз ин лиҳоз рушди он дар иқтисодиёт нақши аввалиндараҷаро иҷро мекунад. ҷаҳон бо сурати кайҳонӣ дар самти рушди илму технология ба пеш меравад. ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчун ҷузъи аз ин ҷомеа дар ҳоли рушд қарор дорад ва ин ҳам пешравиҳои техникӣ ба фаъолияти ҳамарӯза бояд таъсиргузор бошад. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи маориф ки нахустзина дар самти таҳкими пойгоҳи технологӣ ва ихтироъкорӣ мебошад тадбирҳои заруриро амалӣ карда шуд. натиҷаи ҳамин буд ки сафи ихтироъкорон ва нафароне ки ба технология ва фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳ доранд зиёд гардид. таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баён шуд, гувоҳи он аст ки ҳукумати мамлакат ба рушди боз ҳам бештари ин раванд ҳавасманд аст. эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ки ҳадафи он боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ инчунин барои тавсеаи тафаккури техникии насли наврас мебошад, иқдоми саривақтӣ ва муассире маҳсуб меёбад. кафедраи автоматонии равандҳои технологӣ ва истеҳсолот ин воҳиди таркибии факултети технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ мебошад. самтҳои асосии фаъолияти кафедраи номбурда ин идоракунии равандҳои технологӣ ва истеҳсолот ва идоракунии системаҳои техникӣ мебошад ки ба таҳияи системаҳои идоракунӣ дар асоси технологияҳои компютерии замонавӣ ва системаҳои зеҳни сунъӣ бахшида шудааст. кафедра дар ин самт бисёр тадқиқотҳо бурда истодааст ва натиҷаи корҳои илмӣ дар корхонаҳои гуногуни саноатӣ ба монанди корхонаҳои истеҳсоли масолеҳҳои сохтмонӣ, корхонаҳои нақлиётӣ, кишоварзӣ ва дигар корхонаҳои саноатӣ ҷорӣ карда шудааст. дар кафедра омӯзгорони пуртаҷриба ки қариб нисфи бисёрашон номзадҳои илмӣ бошанд, кору фаъолият мекунанд ва кафедра инчунин бо озмоишгоҳҳои компютерӣ ва озмоишгоҳҳои илмии тадқиқотӣ ҷиҳозонида шудааст ва ҳар як озмоишгоҳ аз воситаҳои техникӣ ва автоматонӣ иборат ҳаст. дар донишгоҳи техникӣ аслан мувофиқ ба талаботи замони имрӯз ё мувофиқ ба бозори меҳнати имрӯз як ҷараёне вуҷуд дорад ки довталаб дар ин ҷа ҳам илм меомӯзанд, чунки ҳамаи фанҳои дақиқ, фанҳои риёзӣ, умуман ҷомеашиносии гуманитарӣ вуҷуд дорад. боз бо вуҷуди ҳамин дар ин ҷа ҳунарҳо ҳам ҳунарҳои хеле зиёд, ё ин ки меъморӣ ҳаст, ё ин ки барномасозиро ки кадрҳои баландихисос тайёр мекунад. дар баробари омӯзиши илмҳои гуманитариву илмҳои дақиқ чизи дигар, нақши донишгоҳи техникӣ барои амалисозии 20-солаи рушди илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ бисёр ба маврид аст. аслан донишгоҳи техникӣ такя бо илмҳои дақиқ ва илмҳои риёзӣ, аз он ҷумла илмҳои табиатшиносӣ мутахассис тайёр мекунад.
дуруст интихоб намудани касб ва аз рӯи шавқу завқ машғул шудан ба он хело муҳим аст, чунки қобилияти инсон мувофиқи завқ пайдо мегардад. Бинобар ин мутахассисон ба он назаранд ки дар оила мувофиқи қобилияти фарзанд равияи касбомӯзии он муайян карда шавад, то ин ки дар оянда ба касбу кори интихоб кардааш муваффақ шуда тавонад. Баланд бардоштани рушди касбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати мамлакат қарор дорад. Ҳамин аст ки ҳукумати ҷумҳурӣ пайваста ба бунёду барқароркунии муассисаҳо бо талаботи замони муосир ҷавобгӯ, дигаркунии раванди таълим, ихтироъкорӣ ва ҷалби наврасону ҷавонон ба илмомӯзӣ аҳамияти хоса зоҳир менамояд. Бо рушд бахшидани соҳаи маориф, густариши ҳамкориҳо бо дигар давлатҳо ва омӯхтани таҷрибаи давлатҳои пешқадам дар ин самт, омӯхтани касбҳои муосир ки қаблан омӯхтани онҳо дар хориҷи мамлакат имконпазир буд, фароҳам гардид. Натиҷа ин аст ки имрӯз ҷавонон имкон доранд ки дар дохили мамлакат бо харҷи ками маблағ барои ҳама гуна касбу ихтисосҳоро аз худ кунад. Бо назардошти пеш рафтани технология имрӯзҳо талабот ба касбҳое ки дар соҳаи технология ва механика ҳастанд хеле зиёд аст. дар баробари кадрҳои баландихтисос тайёр кардан дар донишгоҳи техникӣ, аз он ҷумла дар факултаи технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ ки дар самтҳои гуногун мутахассис тайёр мекунанд, аз он ҷумла барномасозӣ, шабакаҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ ҳаст ва инчунин тайёр кардани кадрҳо барои хоҷагидорӣ нақши муҳим дорад. лекин бо вуҷуди ҳамаи ин, донишгоҳи техникӣ дар самти амалисозии ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон нақши бориз дорад. аз он ҷумла се самти асосие ки нақши донишгоҳ дар он ҷо хеле зиёд аст. Ин баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ ва дигар самти ҳаст дар ин ҷа ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ ва аз он ҷумла самти охире ки бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки пешниҳод карда шуд, саноатикунонӣ бо суръати кишвар буд ва дар ин самт дар соҳаи техника омодакунии кадрҳо вуҷуд дорад, нақши бисёр муҳим дорад. дар 6 факултаи донишгоҳи техникии Тоҷикистон илова ба ихтисосҳое ки мушаххас ҳастанд, бо пешрафти илму техника ихтисосҳои навро ҷорӣ намуданд. системаҳои автоматикунонидашудаи идоракунӣ, автоматонии равандҳои технологӣ ва истеҳсолот, шабакаҳои алоқа ва системаҳои коммуникатсионӣ, технологияҳои иттилоотӣ, технологияи иттилоотӣ ва ҳифзи маълумот ва информатика ва техникаи ҳисоббарор ва математикаи олӣ аз ҷумлаи ихтисосҳое мебошанд ки дар донишгоҳ ба шогирдон меомӯзонанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълим дар ҳама зиннаҳои таҳсилот давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ шароити заруриро муҳайё кардааст. Чун маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавият қарор дорад. Сол то сол маблағгузорӣ ба ин соҳа бештар гардида, махсусан коллеҷу муассисаҳои таълимие ки ба омӯзиши касбҳои гуногун нигаронида шудаанд, муҷаҳҳаз ва пойгоҳи техникияшон қавӣ карда мешавад. махсусан таваҷҷӯҳ ба сохтумон ва омӯзиши барномаҳои компютерӣ бештар аст. омӯзгорон талош ба харҷ медиҳанд, то ба шогирдон донишҳои замонавӣ ва касбу ҳунарҳои мувофиқ ба бозори меҳнатро бо тарзу усулҳои нав пешниҳод намоянд, то насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва бо маърифат тарбия ёфта дар оянда мутахассисони хуби соҳаи гуногуни иқтисодии миллӣ гарданд. барои дар рӯҳияи маърифатомӯзӣ тарбия намудани аҳли ҷомеа, пешрафту тараққиёти мамлакат саҳми омӯзгору мураббӣ назар аст. бо дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳаи маориф дар давоми солҳои соҳиб истиқлолӣ рушд намуда, чандин муассисаҳои нави таълимии замонавӣ бунёд карда шуданд ки шароити мусоиди таълиму тарбияро барои насли даврони истиқлол фароҳам овардааст. вобаста ба паёмҳои ҷаноби олӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кафедра тасмим гирифтааст ки мутахассисонро дар соҳаҳои гуногун тайёр намуда бештар кор ва фаъолият намояд. масалан, мутахассисони мо бештар дар соҳаҳои алоқа истифода бурда мешавад. ба ғайр аз соҳаҳои алоқа дар телевизион, дар радио кор ва фаъолият менамояд. барои тайёр намудани мутахассисон омодагии бештар менамояд ва ногуфта намонад ки дар кафедраҳо
омӯзгороне ҳастанд ки дар ин соҳаҳо ҷойҳои намоёнро гирифтанд. Вобаста ба ин бо омӯзгорон бештар кор карда истоданд дар соҳаҳои ихтироъкорӣ, дар соҳаҳои барномасозӣ. мо кӯшиш менамоем ки бештар омӯзгоронро дар ҳамин соҳаҳо ҷалб намоем. барои донишҷӯён дар озмоишгоҳҳо шароитҳо муайё карда шудааст ва онҳо аз ҳамин озмоишгоҳ истифода бурда корҳои мустақилонаашонро дар он ҷо мегузаронанд. ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки қариб ки ҳар сол кафедраи мо ҷойҳои намоёнро ишғол менамояд ва ба монанди таҷҳизотҳои техникии 3D принтер, робот манипулятор барои идоракунии равандҳои истеҳсолӣ, инчунин лавҳаи озмоишӣ барои ташхиси муҳаррики дарунсӯз ба воситаи системаи экспертӣ, лавҳаи идоракунии обёрии қатрагӣ ба воситаи мантиқи ноаниқ ки ино ҳамаш яке аз самтҳои асосии системаҳои зеҳни сунъӣ мебошад, пешниҳод намудаанд. ва дар кафедра корҳои илмии тадқиқотӣ дар мавзӯъҳо ва равияҳои гуногун гузаронида мешаванд. дар соҳаи идоракунии автоматӣ, дар соҳаи идоракунии равандҳои технологӣ, идентификатсияи системаҳо, инчунин истифодабарии системаҳои геоиттилоотӣ барои идоракунии равандҳои техникӣ ва системаҳои техникӣ. хаттукунандагони кафедра ба татбиқ ва истифодабарии системаҳои зеҳнӣ ва идоракунӣ дар тамоми соҳаҳои саноатӣ кору фаъолият мекунанд ва дар бозори муосири меҳнат ба хаттукунандагони мо талабот зиёд ҳаст. системаҳои автоматикунонидашудаи идоракунӣ ихтисосест ки дар ҷаҳони муосир талаботи зиёд дорад. идоракунии системаҳои коркарди иттилоотӣ гуногун дар асоси усулҳои муосири компютерӣ ва системаҳои таъминоти барномавӣ мебошад ки таҳияи технологияҳои муосир, воситаҳои техникию барномавии автоматонӣ ва системаҳои идоракунии иттилоотро дар бар мегирад. аз ин рӯ бо диққати хос омӯхтани ин касб боис мегардад ки дар оянда ин нафар дар бозори меҳнат мавқеи хос ва талаботи зиёд дошта бошад. кафедраи системаҳои автоматикунандашудаи идоракунии факултети технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионии донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ дар заминаи кафедраи системаҳои автоматикунандашудаи коркарди маълумот ва идоракунӣ таъсис дода шудааст. самтҳои асосии фаъолияти кафедра ин омода намудани мутахассисон дар зинаҳои бакалавриат, магистратура ва доктор PhD-ҳо дар соҳаи технологияҳои иттилоотӣ, идоракунии системаҳои иттилоотии калонҳаҷм, таъминоти барномавии системаҳои автоматикунандашудаи коркарди маълумот ва ғайраҳо мебошад. дар кафедра аз рӯи ду ихтисос мутахассисон барои бозори меҳнати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷаҳонӣ омода карда мешаванд. инҳо ихтисосҳои аз рӯи шифри 530102 автоматонии системаҳои коркарди иттилоот ва 400102 ин таъминоти барномавии технологияҳои иттилоотӣ мебошад. пурзур гардонидани назорати азхудкунии донишҳои замонавӣ наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадеиву илмӣ ташвиқ менамояд. қобилияти эҷодии онҳоро тақвият мебахшад ки ин дар навбати худ ба таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намудани ҷавонон мусоидат менамояд. идоракунии равандҳои технологӣ истеҳсолоти гуногун дар асоси усулҳои муосири компютерӣ ва системаҳои зеҳнии сунъӣ аз ҷумлаи ихтисосҳое мебошад ки талаботи ҷаҳони муосир дониста мешавад. бо тараққиёти соҳаи технологияи иттилоотӣ талабот ба мутахассисони ин соҳа дар ҷумҳурӣ зиёд гардида, шумораи довталабони ин ихтисосҳо дар байни ҷавонон рӯ ба ташаккул овард. бинобар ин соли 2017 кафедраи технологияи иттилоотӣ ва ҳифзи маълумот таъсис дода шуд. имрӯз кафедра бакалаврҳоро аз рӯи се самт низом ва технологияи иттилоотӣ дар коркард ва пешниҳоди иттилоот, амнияти автоматонии системаи коркарди иттилоот ва идоракунӣ ва системаҳои муҳофизатии иттилоот ихтисос тайёр менамояд. инчунин дар кафедра аз рӯи ин ихтисосҳо магистрантон таҳсил менамоянд.
дар кафедра барои тайёр намудани бакалавр ва магистрҳо озмоишгоҳҳои воситаҳои техникии ҳозиразамон ҷиҳозонида шудааст. ҳамаи компютерҳои озмоишгоҳҳо дар айни замон ба шабакаи интернет пайваст мебошанд. дар ҷараёни таълим барномаҳои таълимии гуногун мавриди омӯзиш қарор дода шуданд. агар ҳар қадар сармояи инсонӣ такмил дода шавад, ҳамон андоза соҳаҳои воқеии иқтисодию иҷтимоӣ рушд меёбад, чунки рушди ҳамаи соҳаҳо ба қувваи коргар, ин ҳам коргари соҳибтахассус вобаста мебошад. бинобар ин ба хотири рушди коргоҳу корхонаҳо, ҷалби бештари кормандони болаёқату кордон, татбиқи илм дар истеҳсолот омили муҳим арзёбӣ мегардад. дар натиҷаи рушди сармояи инсонӣ, имкониятҳои нави рушд ба кор бурдани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ дар бозори меҳнат, рақобати озоди меҳнатӣ пайдо мешаванд, ки ин барои пешрафти давлату миллат аз манфиат холӣ нест.